дар кумитаи маҳаллаи 1 майи шаҳри Хуҷанд беш аз 95% китоби Тоҷикони Бобоҷон Ғафуров аллакай ба аҳолӣ тақсим карда шудааст. Китоби Тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби президенти кишвар ба тамоми сокинон ройгон тақсим карда шуд, пешниҳод карда шуд ва аз ҷониби раисони кумитаи маҳаллаҳо ин китоб тақсимот карда шуда истодааст. Мақсади асосии тақсимот ва соҳиби китоб гардидани ҳар як аҳолии кишвар аз таърихи бои халқи тоҷик огоҳ гардидани онҳо мебошад. Китоби Тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ба бештари сокинони кишвар тақдим гардид. Ин китобро бо ибтикори Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар оила як адади дигарбора интишор карданд. Ин иқдом бо мақсади огоҳ гардидани сокинони кишвар аз таърихи халқи тоҷик роҳандозӣ гардида, он ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон амалӣ карда шуд. дар кумитаи маҳалла 723 хоҷигӣ аст. ба ҳар яки ҳамин хоҷигӣ як донагӣ китоб басандагӣ карда истодааст. мо аз моҳи сентябри 30-аш китоби Тоҷикон аз тарафи ҷаноби олӣ тӯҳфа карда шуда буд, қабул карда барои аҳли маҳалла мо ба ҳар як сокинони маҳалла дар ба дар китоб тақсим карда истодаем. аз рӯзи қабул кардаги мо то имрӯза ҳамагӣ мо 5% мондагӣ халос. ҳамаи сокинон аз ин рӯҳбаланд шуда барои китоби Тоҷикон гифтигиҳошон миннатдории худро ба ҷаноби оли президенти мамлакати мо Эмомалӣ Раҳмон ташаккури зиёд гуфта истодаам. ин китоби Тоҷикон барои аҳли халқи тоҷик як тӯҳфаи беҳтарин шуд. аз ҳамаи сокинон аз қадимтарин баи мо таърихҳо мо бохабар шуда истодаам. аз ин мана ҳамаи мактабхонҳо бо онҳо суҳбат кардастем ки ҳамин китобро хонтон аз баи таърихи худмон бохабар шудтон. Санавбар Бойматова сокини шаҳри Хуҷанд аст. Вай ҳамроҳи дугонааш ба идораи кумитаи маҳаллаи шаҳри Хуҷанд омада китоби Тоҷиконро гирифт. Пеш аз гирифтани китоб ба масъулин шиносномаашро пешниҳод кард, то аз ба даст овардани китоб расман тасдиқ намояд. Зеро китоби мазкур ба ҳар оила як адади пешниҳод карда мешавад. Санавбар хола мегӯяд ки аз ин пас онро худаш ба аҳли оила хонда нақл карда медиҳад. мо огоҳ карданд ки китоб омадагӣ Тоҷикон мана омада гирифтон гуфта мана кумитаи маҳалла мо одам фиристодан. ман ки худамам раиси ҳавлиҳо ҳастам. ман ҳама бо худам рафта алоҳида гуфтам. бо аоини нилгунам шунидагӣ будам. пешвои миллат гуфтаги буданд ки таърихи Тоҷикистон бояд ки ҳама донад. оянда акун оянди мо ҳамин фарзандомо ку набераҳо бо донистанашон дар кор гуфта бо худо шукр ки мана алоҳида бароядиян мана инҳо моя даъват кардам. мана омада гифтам худамам хондагӣ будам дар давраи ҷавонӣ ростига возе ахотир анчаи каш бурондагӣ мехонам ҳамроҳи фарзандом. ҳозир шавҳарам гуфтанд гиром биё хонда теғ қати ҳаддому хоним ваи шавҳарамам ваи шавқи хонданашон ҳайда ҳам боён ки ҳозир назди фарзандҳо ва набераҳо мехонем бо ҷаҳонбинӣ фарзандҳо набераҳо васеъ мешавад. медонанд ки дар давраи қадим чӣ хел тоҷико зиндагӣ карданд. мана ҳолу ҳозир муқоиса мекунанд мефаҳманд ки чӣ хел зиндагии тоҷико гузаштааст асари худо акун пештарангиҳо. баробари Санавбар Бойматова дар кумитаи маҳаллаи 1 майи шаҳри Хуҷанд наздик 800 хоҷагӣ зиндагӣ мекунанд. ба ҳар оила аз рӯи нақша як адади китоби Тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ройгон аз номи президенти кишвар тақдим карда мешавад. То имрӯз гурӯҳи кории ин кумита ба ҳар оила китобро пешниҳод карданд ки танҳо 5% тақсимот боқӣ мондасту халос. مساعدت میکند. سلام داشتم. چیتون شاید تایار؟
дар кишвар ҷараёни тақсимоти ройгони китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров бо суръат идома дорад ки он аз ҷониби ҳукумати кишвар дигарбора интишор гардид. ҳадаф аз ин баланд бардоштани дониши сокинон ва огоҳ гардидани ҳар тоҷик аз таърихи халқи худ ба ҳисоб меравад. гузурши Мафнушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии хабар.